боғдорӣ дар шароити кӯҳистон василаи хуби таъминкунандаи сокинон бо маҳсулоти ниёзи аввалия дониста мешавад. бо дарки сердаромад бурдани рушди соҳаи боғдорӣ ва гирифтани ҳосили фаровонро ҳар як оилаи ноҳияи Ванҷ вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон хуб дарк карда ба бунёди боғҳои мевадиҳанда дар доманаи кӯҳҳои гардунсо талош менамоянд. имрӯзҳо боғдорони деҳаи бунаи ҷамоати деҳоти ҷовидони ноҳияи Ванҷ вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз ҳисоби боғпарварӣ суди соф ба каф оварда ҳамасолон масоҳати боғҳои серҳосилро дар заминҳои ғайрикорам баро гузошта дар таъмини сабати истеъмолӣ бо мевоҷиҳоти лазизу хуштам ҳисса мегузоранд. дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ тибқи маълумоти омории мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи Ванҷ 1018 гектар боғзор мавҷуд мебошад. тибқи нақша имсол бояд 82 гектар боғи нав бунёд шуда 15 гектар боғи кӯҳна барқарор гардад. бошандагони ин гӯшаи зебои меҳан ҳар ваҷаб замини бекорхобидаи сангзорро тавассути қувваи дастӣ тоза намуда ба шинондани ниҳолҳои мевадиҳанда машғули коранд. танҳо дар соли 2021 дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ 11927 тонна ҳосил ҷамъоварӣ шудааст ки аз ин 8124 тонна себу нок, 3583 тонна маҳсулоти донакдорро ташкил медиҳад. аз боғҳои чормағз бошад 220 тонна ва аз боғҳои тут 450 тонна маҳсулоти хушсифати аз ҷиҳати экологӣ безарар ҷамъоварӣ ва тавассути соҳибкорон ба бозорҳои шаҳру ноҳияҳои вилоят ва сатҳи ҷумҳурӣ ба фурӯш бароварданд. дар ҷамоати деҳоти ҷовидон низ дар қатори дигар рӯстонишинон ба ин бахш таваҷҷӯҳи ҷиддӣ дода ҳамасола бошандагон майдони боғҳои серҳосилро бо истифода аз заминҳои назди ҳавлигӣ ва кӯҳу пуштаҳо васеъ менамоянд. боғпарвар Паҳлавӣ Нуралиев, сокини деҳаи бунаи ҷамоати ҷовидон, таҷрибаи бештари боғкорӣ дар заминҳои бекорхобида дошта, имрӯзҳо боғи бо меҳнати ҳалол бунёд намудааш ба ҳосил даромадааст. ҳамин буд ки 5 сол пеш дар 1 гектар замини бекорхобидаи ҳамшафати дарёи Ванҷоб боғи намунавии себро асос гузошт ки баъди парвариш ва нигоҳубини ниҳолҳо боғ хуб нашъунамо ёфта бо заҳмати шабонарӯзӣ ба ҳосил даромада. соли гузашта аз ин боғи навбунёд 3 тонна ҳосили себи хушсифат ба даст овард. обу ҳавои мусоиди ноҳияи Ванҷ вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бори дигар собит намуд ки боғпарварон аз ҳисоби ҳосили боғҳои худ саду сифати зиндагии оилавии худро ба маротиб боло бардоштанд. Паҳлавӣ Нуралиев, сокини деҳаи бунай ки дар рушди соҳаи боғдорӣ мактаби худро дорад, боз иловатан майдони боғзори хоҷагиро дар масоҳати 5 гектар бо истифода аз замини доманаи кӯҳ идома бахшида бо шинондани ниҳолҳои мевадиҳанда ин маконро ба як гӯшаи диданибоб табдил додани аст. зеро ин мавзеъ дар гузашта як гӯшаи ноободеро мемонд ки бо заҳмати дасти ин марди рӯзгордида ба як чаманистони сарсабзу зебо ва макони обод мубаддал гардидааст. Паҳлавӣ Нуралиев имрӯзҳо ба корҳои шаклдарории боғ масруфи кор буда бо ҳамроҳии фарзандон заҳмат мекашад. ном бурда аз боғи бунёдгардидааш ҳаловат мебарад ва бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи Ванҷ пеши худ мақсад гузошт ки майдони боғашро ба 5 гектар расонида ба сокинон нишон диҳад ки дар натиҷаи заҳмату машаққат гузаронидани боғҳои серҳосилу дар чунин заминҳо таҷриба кардааст. аз бунёди боғ дар мазраъҳои бекорхобида таҷриба андохта боғпарварони деҳаи буна ки дар рушди соҳаи боғдорӣ имконияти хуб доранд, аз ин боғпарвари номдор сабақ андохта барои аз худ намудани заминҳои ҳамшафати дарёи Ванҷоб ки солҳои сол аз назарҳо дур монда буданд ба шинондани ниҳолҳои мевадиҳанда таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. заҳмат дар чунин заминҳои нокораму бекорхобида барои боғпарварон кори осон набуда, заҳмати зиёдро талаб менамояд то боғпарвар ниҳолҳоро чун фарзанд нигоҳубин карда талаботи агротехникаи онро дуруст баро гузоранд то дар оянда аз самари заҳматаш роҳат бинад.